Почему? Признак чувствуется, интересно. Hozir akun sar mekinем. Ассалому алейкум, шаҳрвандони Тоҷикистон, бародарон, хоҳарон. Бахшиши зиёд ки хеле вақт дар эфирам набудем. Рости гап ба ин канале ки бо номи ман аст доступ надоштам, чунки ин каналро дигар шахсият кушодааст. Аз ин хотир мо доступ надоштем. Акнун ки ин як бародар ба назди ман бо як масъала омадааст, ба ин хотир хостам ки ин як эфирро кушоям, то ки бародарони муҳоҷир ба дасти ҳар хел қалобон нағалтанд, новобаста аз он ки онҳо тоҷик ҳастанд ё дигар миллат ҳастанд. Гап сари он аст ки мо ҳозир дар бораи масъалае гап мезанем ки ҳодисае ки аз тарафи хешу табор нисбати ин бародар карда шудааст ва як ҳодисае аст ки ин бародар ба хотире ки хеши худаш ӯро фиреб додааст, натавонистааст ки дар тӯи худаш иштирок кунад. Аслан ман бо ҳаёти оилавӣ сару кор надорам ва ба чунин корҳоам шавқманд нестам. Ба мисол ки вай гирем, гап дар сар ин аст ки ин бародар омадааст ки ӯро ҳарчанд ин муҳоҷир аст, аз ин хотир ки ба муҳоҷират дахл дорад ва қисми зиёде муҳоҷир ҳастанд, ба ин хотир мо хостем ки инро тариқи онлайн кунем ва чунки мардум бохабар шаванд ва ба дасти ҳар хел қалобон нағалтанд, ки чунки гап дар бораи гирифтани шаҳрвандии Русия ё ки дигар ҳуҷҷатҳои Русия меравад. Аз ин хотир мо гуфтем ки инро як онлайн кунем ва шояд ки бо тарзи видеоӣ ҷудогона ҳам сабт кунем ва шояд ки он хечи ин бародар, он ки худро мард мегирад, он кас шояд ки номус кунад баъди дидани ин навор, шояд ки пули ин мардаки хубро гардонад, ки худ як фикр кунед ки бародар ба хотири пули додаи худ ба умед шуда дар тӯи худаш иштирок накард ва арӯсро маҷбур шуданд ки бешаҳ ба хона биёранд, ки ин як дар миллат нонсенс аст. Гуфти рӯзҳо як нонсенс аст. Абдуллаев, здесь, вы меня извините, идет это очень щепетильная тема про тех, кто как не попасть в руки мошенников, кидальщиков, даже не давать деньги там кому-то, чтобы документы делать, даже исходя из того, что они ваши знакомые и родственники. Поэтому мы хотели бы сейчас брать интервью человека, который расскажет, как он попал в сеть такому человеку, близкому родственнику. Вообще эта тема семейная я не хотел бы поднять, как бы не моя тема, но это прямо как бы касается миграции, мигрантов, поэтому я вынужден был сейчас его включить прямой эфир, и мы будем сейчас знакомиться и будем подробно узнавать, в чем дело. Ҳозир мо акнун шинос мешавем бо ин бародар ва тамоми ин тарҷумаи ҳолро аз он кас мепурсем. Аввал худро шинос мекардед? Салому алейкум. Ман бегу Қосимҷон аз ноҳияи Ҷайҳун. Аз ноҳияи Ҷайҳун, ин пештар кадом ноҳия? Қумсангира. Ҳозир Ҷайҳун. Худ нақл кунед ки бо шумо чӣ ҳодиса рух дод ва саршавии кор аз чӣ буд? Хай бача ҳамакум занг зад. Гуфт ки мақсад хай гап задем як ду рӯз. Баъд гуфт ки мақсад ту ҳолам гражданин нашида? Гуфтам не. Гуфт мақсад ман шинос дорум мақсад ита. Гуфтам бачаам мақсад ина рӯи кардам бояд бигира бикна. Мақсад бихои агар мақсад ай платния. Мақсад ита дар платния биё пларои ки ман бигирам бикна. Дар куҷо гуфт ки ин ҳуҷҷатгузорӣ мекунад? Шаҳрвандӣ мегирам гуфт? Дар Русия ё ки дар Тоҷикистон? Дар Тоҷикистон, дар Хуҷанд. Дар Хуҷанд бо кадом роҳҳо нагуфт? Ва дар чӣ қадар вақт? Гуфт ки мақсад пларои мени дар шота намина квота мехари ита мени ута мени. Мақсад ки чишани 3 моҳанда гуфт полни бояд документи туғри менан метиян гарант чӣ қадар. Маблағ чӣ қадар гуфта буд? Маблағ 150,000. 150,000 ки гирифт, бо занг зад гуфт 65,000 бояд ира да карта муни ки мақсад то
мақсад документор спордам бояд дар карта бисаи. А, Баъд ман 30,000 шӯй кардам. Баъди ман занг зад бо. Гуфт ин кавши намеша $5,000 мегӯяд. акнун як дақиқа, пулро шумо ба дасташ додед ё ки Не. бо якум рақам ирсол кардед? Ман аввал пурсидам, гуфтам ба ҳар кас кор наменам. Мақсад ту ки бача ҳасти ки занг задӣ, мана мақсад хеле предложение кардӣ. Биё ман мақсад дар картаи худ мепартовам. Пга. Слушай, чё? Мақсад ту худат қатъи ман разбират менам. Мисол да. Ӯ мана гаш гуфт ки мақсад ту пла партов. Дар ин як картам партов, гуфт ки неми ҳамон марда ки рост мекардагия. Ӯ марда кавши полковника, бывший полковника, чи ҳам хеле кавш дар хеле дар Тоҷикистон ё дар дар Русия? Тоҷикистон. Картаи фиристода картаи Русия буд ё картаи Тоҷикистон? Ай Россия бад. Ана мо роиш ки кам. Баъд мебурам ӯ фамилияш. Ки буд аст он кас? Ӯ бача ҳамон қишлоқи ҳамин марда. аз қишлоқи Қишлоқи ҳамин бача амак. Қишлоқи ҳамон нафаре ки ба шумои кор верин амакатон мешавад. бале. баъд пула ба картаи худаш нагуфта, ба картаи бегона фиристонду. Баъд ма гуфтам ки мақсад ин пул пага ягон гап мешавад. Мақсад ин пул чӣ хел мешавад? Гуфт мақсад тана тарҷиҳан. Ман аҷиба худам пулам метимам. Баъд ин бора ки 30,000 партовам, ӯ бачае ки номери телефон дир кард, гуфт ки дар ҳамин карта аст. Пардода ҳамин. Мақсад ҳамин карта ки парти чӣ менам? Ӯ пула ҳамо худшон мегиранд, кор мақсад мешавад исӯсу. Дерраки мақсад насӯзад пул. Ман ҳини ки карта мепартам, бача шинос мебурояд. ҳини карта 30,000 мепартам, шинос мебурояд. Зангш мезанам, мегӯяд ки бача амак думад гирифт пула карта дар картаи бачааш партов дад бира. вақте ки ҳамон пула гузарониданиш дидед ҳамон шинос шумо нахостед аз он ки пула хафо фиристад ё ки нафиристед? вақти Не, ман партофтамаш баъд нигаҳ кардам да. баъд занг назадед ё ки рақами телефон надоштед ки пулро аллакай шубҳа пайдо шуд ки ин кор дуруст нест? Ман сразу занг задам, гуфтам ҳамин бача шиноса. Ӯ сразу темалаш кард, телефонро киш короче, ай байрам. Амактона. Ҳамаш тура исо пул гӯед гузашт. ки ҳамон нафаре ки гуфта буд ки дар Тоҷикистон мекунад, шумо аз рӯи гапе ки пеш задед он касро ёфтед. Чӣ тариқ ёфтед ва бо ӯ чӣ суҳбат тариқи кардед? одноклассик. Ӯ марда ки гуфт ки мақсад ӯ баша айҳами Ульяновский автобус дора Тоҷикистон мебара короче. Одам мебара. Бо мақсад чӣ ном доштааст он? Бахтиёр Баҳодир дар як объявление автобус мебаранд. Баҳодир ном дорад ё Бахтиёр. фамилияш маълум нест ё? Фамилияш ҳамезин фуромӯш. аз кадом ноҳия аст? Ай Лелобода. ба он кас чӣ гуфтан ба шумо вақте ки Ӯ шумо мана занг зад. Гуфт ки ҷияни, гуфтам ҷияни ҳамон ҷоми мешавам. Хеле ситуация шега. ҷомеи амакатон? О, бале. Баъд гаш гуфт ки додар ман фаҳмидам гуфт гапта не ки тира буд дар бораи ту мана гуфта буд гуфт. Ман бачаша ина паспорт кардам, хичак кардам. Ва через ман кардам гуфт. Не ки гуфт ман отказш кардам. Ӯ план отказ кардам, гуфтам намегирам мақсад. Рай дурай мақсад намешава короче. Ман мақсад ҳар одама намегирам да. Гуфтам хай чӣ хел мақсад хел гуфт ки хел гуфт ки ҳозир бема занг мезанам ҷо. ба ҷомира ин миёнарав занг заду ба бодир занг мезанад. ба ҷомира. Ба ҷомира занг мезанад. Ҷомира ки мегӯяд ки мақсад ту ҳамин кора кардӣ мақсад ҷоми мегардам мегӯяш ки мақсад итра ки ҷоё мақсад. аз Баҳодир баъд мегӯяд ки через одноклассник хай ёфта. Мегӯяд багу буш ки ман танадам ҷоми танадам нашнавидам намешиносам ту. яъне ки амакатон гуфт ки ба ин миёнарав ки гӯед ки гӯё тамоман амаки шуморо намешиносад. бале. Баъд ман як ки занг задам, баъд гош гуфт ки ӯ неста, ӯ дига одама дига хел. аллакай Баҳодирам уже отказ. Баъд уже ман фаҳмидам, занг задам Фазлиддин, аям қишлоқи хунга. ҳамон нафаре пул гузарондагӣ будед. ман бо он ҳамсӯҳбат шудам, дар Нижний Новгород ба наздикӣ рафта будам. мутаассифона наёфтам амакиятро. ҳарчанд ки ман бо амаки шумо занг зада будам, як бор духтарчаш бардошт, гуфтам ки ман фалонӣ расонед. ба писараш ҳам занг задам, занг назаданд мутаассифона. акнун баъд чӣ қадар пули шуморо баргардонд дар ин? 180,000 бина 50,000 гузарон. 50,000. 15 гуфт ки мақсад 15 қасам хӯрд. Модараш қайд. 15 кадом моҳ? 15 июл буд. 15 июл. пула кай гирифтагӣ буд?
24 май гуфтем. 15 июл гуфт ки ман пули шуморо ҳар мегардонам. 25 июл гуфт, июн гуфт, бо айгаш 15 қасам хӯрд ки ман пули шуморо қасам мегардонам. модараш ки ман пешмон мегардонам. шумо аллакай барои оила барпо кардан аллакай ба туй медошт, туй доштем да мода. Бай муктумш ки ваки мақсад ҳами аниқ рӯй мени қасам хӯрд ки мақсад хай рӯй менем пулам. Хай ма қарз кам. Ай бародарга қарз кам, хуна рӯй кам. Ака муктум рӯй ки кунам, мақсад ман мерам туй ма мегзаронам да. Мақсад урусчи короче рӯй накард. Ҳам қазан бизам рӯй накард. Телефон мам нагирифт, гапам назад. Хай туй гузашт бемо. шумо нарафтед дар туи худаш шаҳр дар туи иштирок Дар накард. туи худам иштирок накардам. аҷоиб, ман дар ҳаёти сарам якум бор чунин туи мешунам. ба ҳар ҳол хай худованд бахт яд акун ин ба ҳар ҳол ин дар якум бор ман дар мебинам ки дар муҳоҷират сабаби он мешавад ки шахсе ки зан мегирад, яъне ки шаҳр дар туи худаш иштирок карда наметавонад. Ин мутаассифона ин боиси як чӣ гӯем барои миллати мусулмон як чизи нанговар аст. ва ба ҳар ҳол инҷо як бародар гуфт ки қарз мекардӣ мерафтӣ, чӣ қарз кунад ки ҳоло аллакай 100 000 қарз карда фиристодааст ба умеде ки амакаш пули худашро мегардонад, ин қарзаш дода рафта туйро мегзаронад. Туй чанд моҳ кашола ёфт ки аз он ки аввал хостед бар қафо баргардид? як сол чанд моҳ қафо партуфтен баъд маъмур шудан ки кай баъд арӯса ба ҳар ҳол овардан хона? як моҳ нашид. як моҳ шид. шумо ҳоли надидед, на арӯс надидед, на хона рафтед. чӣ қадар вақт Тоҷикистон нарафтед? 2 сол мешавад. 2 сол мешавад. 2 сол омадем, кор кардем. акун ин амакатон шумо чанд бор занг задед? мисол мо рафтем, он кас пинҳон шудан. ба фикри шумо бо вақте ки бо ин наворо ҳатман ин наворо ба ӯ мерасонанд, хеш таворо ҳам мебинанд. мақсади мо пас задани як нафар набуд, вале дигар роҳаш намондааст. ягона роҳи дигар аст ин ки аллакай мо вақте ки ба мо муроҷиат кардем, бародар чанд моҳ пеш муроҷиат карда буд ва хостгоре ки шуда буд ки ба Нижний Новгород равем. ман бо дигар кор рафтам ба наздикӣ, ба он ҷо даромадам, наёфтам. бо ҳамшаҳриёш ҳамсӯҳбат шудам, вале наёфтам. ва он шахсоне ки пулро ба номашон гузаронда буданд, бо як нафараш ҳамсӯҳбат шудам. он кас худаш ба ман занг зад, чунки гуфтанд ки фаҳмидааст ки ман омадам. ва бо раисони он ҷо ҳам, раисони тоҷикони он ҷо ҳам гап задам. 2 нафар, 2 ҷамъияти тоҷикӣ. онҳо ҳам ҳатто як нафаре ки пул фиристодааст даст ба картаи ӯ, гуфтанд ки ин додар як бародари обрӯманде аст ки наход ки чунин кор кунад. ман гуфтам ки айби ин бародар нест, аз кору дигар кардааст ва ҳатто дарак ҳам надорад. акун аллакай мо дар ин ҷо ба тамоми мақомотҳои дахлдори Русия аллакай аризаҳоро тайёр кардагием. аз худи хадамоти муҳоҷират, ФСБ, аз МВД, Следственная прокуратура, ба Следственный комитет ва прокуратура ба метиҳем ва инчунин мо тарзи гирифтани паспорти русиро ҳам ташхис мекунем ба вазорати корҳои дохили Русия ва инчунин хадамоти муҳоҷирати Русия ва инчунин хадамоти махсуси Русия ки ФСБ муроҷиатномаро мефиристем ки ин шаҳрванд ва авлоди ин бо кадом сабаб дар муддати як моҳе ки гӯё гуфтааст ё ки чанд моҳе гирифтааст, бо кадом сабаб гирифтааст, бо кадом роҳ гирифтааст. чунки ман шунидам ки он кас чӣ гуфтанд дар ин бора. мана занг зад, ҳине ки ман барои отказ кардам. барои он хотир буд ки ӯ гуфт ки мақсад айхма харидам 380 000. ӯ ки 380 000 рубл дода ман шаҳрвандиро харидам. дар куҷо харидааст? дар Ленобод, дар Хуҷанд. дар чанд вақт ман ҳуҷҷат паспорт гирифтам? гӯш спордамаш гуфт ҳамин як моҳ зиёдтара гузашт. як моҳ зиёдтара. ин аллакай $1000 ҳини гирифтам, додам гирифтам. ин аллакай гуфта мешавад ки агар муддати як моҳ бошад, ин аллакай ғайриқонунӣ аст ва ин ҳама болои об мебарояд ва мо тамоми кӯшишҳоро ба он харҷ мекунем ки агар ки нодуруст гирифта бошад, аз Русия ихроҷ карда мешавад бо тамоми
авлодаш новобаста аз он ки шаҳрванди тоҷикистон аст ё ки инҷо баъзе бародарон шояд гӯянд ки мусулмон аст ва нисбаташ чунин корро раво набинед ё ки гӯянд ки як кас ахмақ дигар кас лекин шумо худ як қазоват кунед ки ин бародар дар чӣ ҳол аст пули қарздор аст дар шаҳри Брянск ҳозир қарор дорад ҳатто дар Москав не ва бо маблағи 20,000 рубли русӣ кор кардааст дар як ширкати сохтмонӣ то ки пули қарзи худро баргардонда диҳаду ба назди занаш равад худ акун қазоват ба шумо ки шумо чӣ мегӯед нисбати чунин шаҳрванд ҳолон ки амакаш мешудааст чунин бо ҷияни худ ки чунин кор раво диҳад ҳоло дигарҳо чӣ хел мекарда бошанд дигар ҳам миллатҳо ё ки дигар миллатҳои гуногун чӣ кор мекунанд бо чунин корҳо ба ин хотир аз тамоми бародарону хоҳароне ки ин нафарро ҷомиро мешиносанд фамилияш чи аст Сафаров Ҷоми Ҷангиёвич. Сафаров Ҷоми Ҷангиевич расмаш ҳаст дар шумо дар телефонатон ҳозир ман расми телефонаш биёрам агар ба ҳар ҳол мо расми он касро нишон медиҳем ба шумо метавонед ки ба он кас расонед ки мо ба тамоми органҳои маҳкумотҳои дахлдорам муроҷиат мекунем ва ин аз рӯи на одамгарист на мусулмонгарӣ аз ин хотир худ як бинед ки ин чӣ гап аст муҳоҷир ансор шумо душманони миллати тоҷик гуфта киро дар назар доред ҳоло ки мо мехоҳем ки як шаҳрванди тоҷикистон ки аз тарафи дигар шаҳрванди тоҷикистон ки алҳол шаҳрванди русиям ҳаст ва хеш табораш аст ба он кас кӯмак кунем ки маблағи худро гардонда диҳад ин магар ягон кори шайтонӣ мебошад ё ки ин ягон душманӣ ба миллати тоҷик мебошад илтимос дашном надиҳед ба ҳар ҳол мана марҳамат бинед бо писаронаш ана ин нафар аз ноҳияи қумсангири пешина ҳозир ҷайҳун кадом участка ё ки қишлоқи ҳасанов ана бинед ин нафарро ана бо писаронаш ки дар Русия зиндагӣ дорад марҳамат ба фиреби ин нафар нағалтед дар Нижний Новгород дар ноҳияи Дзержинский зиндагӣ мекунад ба мисол ба афти чунинҳо нағалтед ва эҳтиёт кунед ба ҳар ҳол як ана чеҳраашро ҳатто каме калон мекунам марҳамат боз як бори дигар ба ин кас шинос шавед агар ин кас ки ягон даъвое дошта бошад марҳамат мо дар Москав ҳастем ва телефонҳои моро ҳамон нафарон медонанд ё ки аз раисони ҳамон ҷамъиятҳои дар Нижний Новгород буда метавонанд ки ҳамин рақамҳои моро ба он кас диҳанд ва албатта ба ҳар ҳол агар ки сари вақт муддати як ҳафта майлаш бигузор як ҳафта ё ки як моҳ ҳам бошад пулро агар барнагардонад мо аллакай бас ба мисол набарояд нагӯяд ки ман ин пулро кай мегардонам ё чӣ мо тамоми ҳуҷҷатҳоро аллакай ба мақомотҳои дахлдор мефиристем баъд аз он дигар вай накунад дигар гила накунанд муҳоҷир ансор аз пайи ҳувайдои 5 сола ҳукумати тоҷикистон мақомотҳои давлати тоҷикистон пайгирӣ доранд бояд ки онҳо гап зананд ман барои ҳар кас ҷавобгар ҳам нестам ман барои худам ҷавоб дода наметавонам дар ҳоли ҳол агар ки дастам расад ба касе ёрдам расонам ёрӣ мерасонам дастам нарасад намерасад мақсади шумо иғвоандозӣ бошад марҳамат давом диҳед агар ки шумо он қадар хуб ҳастед ман наметавонам ёрдам карда шумо рафта ёрдам кунед ё ки шумо ё ки ман аз шумо болотар ҳастам ё ки шумо аз ман пасттар ки шумо наметавонед шуморо ҳам шаҳрванди тоҷикистон ҳастед дар Русия ҳастед равед дифоъ кунед шумо хуб медонед ки мақомотҳои Русия чӣ хел кор мекунанд ва албатта ҳозир мегӯянд ки таҳти назорати сафорати тоҷикистон аст ва адвокат дорад адвокати пешинаашро бо ҷурми гӯё ки
پورا گرفته است یا که دیگر کار کرده است، ادوکاتی او را هم به محبس کشیدن، حالی ادوکاتی او در محبس است، ادوکاتی چچن تبور. با این خاطر بیاین این همین گپ و خبر خودتون رو برای خودتون مونید. می توانید رفته از پدر هویدو خدا رحمتی، از مادرش حمایت کنید. هیچ کس شما رو منع نکرده است و مجبور هم نکرده است. من به قدر امکان چقدر که توانم یاردم میکنم، با اون سنش کار ندارم. من برای 1 میلیون مهاجر تاجیک دستم نمیرسد یا که چی، یا که من در یگان مقامات داخلدار تاجیکستان هم کار نمیکنم و معاش هم نمیگیرم که شما مرا عیبدار کنید که من پشتی یگان کس نمیگیرم یا که پشتی این رو میگیرم یا اون رو نمیگیرم. من حتی با این کانالی که حاضر در آمدم با این هم دوستم نداشتم. قسم زیاد میگفتن که گویا که من برای به خاطر پول کار کنی، برای خاطر یوتیوب و میلیسات جنگ میکردم و برای خاطر که در یوتیوب من پول کار کنم. من این کانال رو حتی من نکشودم، یک برادر ازبک شده است التماس کرد، من اجازه دادم که شاید کنه وقتی که به نزد او بیام با بعضی سوالو اگر در اومده بینم جواب می نویسم و خواهش میکنم که به هر حال کسی که نباشن کارمندان مقامات روسیه حقارت نکنن، دشنام نکنن، چون که به ملت، به مسلمان، به خلق تاجیک چنین کارها نمیزیبد. با این خاطر به هر حال خوب میفهمم محمد و دینای و دیگر برادران که میفهمن خوب که سگ میجکد کاروان با روی خود رفتن میگیرد. مقصد این بود که از این کار که برادران به خپی به دست این خیل مشنیکان نغلطن، چون که بسیار اونها رو میتونن فریب کنن، حتی باوری با عمک و با خش تبار خود نمانده است. چی باوری به دیگر ملت یا که به دیگر برادرانی تاجیک. من گفتنی نیستم که تمام میانه روا چون این کارمند هستند. قسم زیادی تاجیکان با واسطه میانه روا حجت میکنن. این رو همه میدونن، من هم اعتراف میکنم، هرچند که طرفدار نباشم. لیکن یک چیز دیگر رو باید هم به نظر گیریم که میانه روا هم هر خیل میشوند. یگان کس اون جایی که یک فایده میبرد و به خاطر یک سوم دیگر نفر رو کیدت نمیکند یا که فریب نمیکند، چون که از اونجا نان میخورد. ما خوب میدونیم که مقامات روسیه همه شهروندان ما را هم باشد، نه تنها که شهروندان ما را آنها رو به پوره گرفتن آموخته کردن، آنها هم چنین کردن که به پوره به شما چیزی نمیدن یا شهروندی نمیدن یا که دیگر حجت ها رو نمیدن. با این خاطر مقصد اساسی این بود که به دست چونی قلبان نغلطید و دائم احتیاطگر باشید و وقتی که با کسی که پول برای کدام کاری که فرستید با واسطه کارت های سبربانک، در آنجا می شود که پیامک نویس SMS در آنجا نویسید با کدام خاطر شما این پول را با اونها میفرستید. مثال وقتی که برای خانه پولی، وقتی که خانه رو شما میگیرید از یگان شهروندی روسیه، وقتی که پول رو با کارت او میگذرونید در بالایش نویسید کورپلاتا زمای میس زایون میس برای عموما، که پگاه اگر که شما رو از اون خانه رونن یا فریب کنن، شما در دادگاه، در سود، در میلیسا نشان داده توانید که انا مرحمت من پول رو گذروندم با کدام خاطر. وقتی که پول رو همین خیل میگذرونید به یگان پیامک، اون کس میگه که با من توفه کردن. با همین خاطر احتیاط کنید. گپ در سر این است که با کدومی که چی مبلغ میگذرونید در پیامک نویسید. این برای خانه پولی است، برای حجت پولی است، برای رجیستراسیون سیما است، برای RVP است، برای ویدناژیتیسوا است، برای پاسپورت است که یا که قرض است. قرض باشه نویسید که قرض، چون که پگاه دعوا کرده توانید و وقتی که به نزد ما اومده یک حجت تصدیق کننده داشته باشید که ما با مقامات داخل دور مراجعت کنیم. اکا کراسنودار رفته بودی، بعد چی شد؟ بعد خیلی خوب شد. اون روزی که من گفتم که با ایرپورت میروم، یگان تاجیک رو حتی تفتیش هم نکردن، برادران تاجیک گذشته رفتن. چند قوه خیلی خوب بود. اکنون میگویند که باز همون کارهای پیشینه خود رو دوام داده ایزان. ما به هر حال با مقامات های داخل دور علاقه دادگی هستیم. هر یک کار روز ساعت خودش رو دارد، چنانی که ما میدونیم با روز ساعت تمام مردمی که گناهگار هستند در کدام کار اونها دعوت کرده میشن و جواب خود رو میتین. با این خاطر باز هم با دقت همتون رحمت از آنهایی که اینجا گفتن که بروسی گپ زنید. به هر حال بروسی گفتن هم به هر حال برای ملت هم عیب است، برای مسلمان هم، ولی به هر حال پرسیدن مجبور هستم که من با روسی کمی هم باشه شرطیم. شاید که اونها هم با چونین یک
чунин як ҳодисаҳо ба онҳо ҳам метавонад рух диҳад. Ба ин хотир онҳоро ҳам гуфтан дар кор ки ба ҳар ҳол мусулмон ҳастанд, онҳоро ҳам эҳтиёт бошанд. Вопрос в том, что данный гражданин обратился к своему родственнику для получения паспорта. Он ему обещал, что он паспорт сделает, 150 тысяч попросил, потом 180 тысяч, потом через некоторое время он перевел карту на другую карту, хотя он попросил, чтобы перевести именно на его карту. И получилось, что в итоге получилось, что он позвонил, сказал, нет, 5000 долларов просит, он отказался, и ему эти деньги не возвращают. Из 180 тысяч он всего лишь 30 тысяч вернул, и уже столько времени не собирается возвращать денег. Человек взял деньги, долг отправил, ему поверил, что он его деньги отдаст, родственник, отправил на свадьбу, сам не мог поехать на свадьбу присутствовать. Человек не мог присутствовать на своем собственной свадьбе. Это нонсенс. Я семейными проблемами не занимаюсь, но это именно напрямую касается мигрантов, миграции. Поэтому я вынужден был делать этот эфир, чтобы другие люди не попали таким посредникам, независимо, что родственники, знакомые или кто бы ни было. Поэтому, чтобы они не попадали вот в такую кабалу долговую. Сейчас человек за 20 тысяч работает в другом регионе, чтобы долги отдать, чтобы потом поехать к своей жене, которую еще не видел. Вот. Суть в том, что если кому-то что-то хотите отправить, во-первых, отправляйте на его личную карту, если кто-то просит. Если на чужую карту дает, не отправляйте. Во-вторых, если вы хотите отправлять, наверху там выходит отправить смс. Четко, ясно пишите. Если деньги это квартплата, пишите квартплата. Если деньги за регистрацию, пишите регистрация. Если это деньги даете в долг, пишите вот деньги в долг. Вот. Поэтому, если вы квартплату отправите за май, пишите квартплата за май. За октябрь, за ноябрь, вот, чтобы завтра, если вас из квартиры выгоняют или если кому-то долг дали и не возвращают, это будет вещественным доказательством, чтобы предъявить в суде правоохранительным органам. Потому что если без этого они могут сказать, что он не подарил эти деньги. Поэтому с ним, вот суть в этом. Еще раз извините, боз як бургар бахшиш ки агар ки касе малол шуда бошад набиҷон шумо метавонед ки бо агар ки дар шаҳри Москав бошед ба суроғаи метро Курская, кӯчаи Казакова, хонаи 8, дроб 2, утоқи 5 муроҷиат кунед, 4 этаж, да? Это вот по-русски скажу, это метро Маяковская, улица Казакова, дом 8, строение 2. 4 этаж, 5 офис. Вы можете обратиться, если у вас есть трудовые договора, по трудовым договорам работали, ваши зарплаты, в принципе, можно отбить законодательно, но придется чуть-чуть бегать там, ходить в Следственный комитет, в управление по вопросам миграции. Я думаю, что они потом вынуждены были давать, потому что если там будут нелегальные мигранты или там что-то неправильно оформлено, но есть печать, подпись этой организации, печать, да, там, подтверждающие документы, уже от 800 до миллиона будет за каждого мигранта штрафать. Я думаю, работодателю выгодно будет оплатить ваши зарплаты, ваши деньги, чем оплатить государству такие большие штрафы. Вот. Всем желающим, которые хотят обратиться за помощью, наш адрес такой: метро Курская, улица Казакова, дом 8, строение 2, 4 этаж, 5 офис. Офис называется Тонг Джахони. Поэтому вы можете обратиться по поводу своих проблем. Единственное, что могу сказать, что если нет трудового договора и никаких подтверждающих документов, например, подтверждающий документ — это накладные с печати и подписи, значит, пропуск с печати, с фотографией вот, данной организации или той организации, через которую вы там проходной проходите, хоть вы работаете там не у генподрядчика, а у субподрядчика. Любые там другие, ну, фото-видеосъемки, но опять же, чтобы видно было ясно, что вы где работаете. Любое фото с руководителем данной организации. Вы можете с ним фотографироваться, сказать, что вот брату отправлю или родителям хочу сказать, что вот у нас вот такой русский начальник есть, хороший начальник. Потому что если завтра в суде человек откажет, что я их первый раз вижу, можно предъявить эту фотографию, что если вы нас первый раз увидите, как мы вот с вами фотографировались. Вот.
Поэтому вот можете обратиться. Шахсоне ки мехоҳанд ки кӯмак гиранд метавонанд ки ба суроғаи мо метро Курская кӯчаи Казакова 8-2 муроҷиат кунанд дар қабати чоруми бино. Ҳарчанд ки аз берун 3 қабат аст, ин 2 қабати зиёдӣ дар дарун сохтаанд. Қабати чорумда дар офиси рақами 5 Тонг ҷаҳонӣ наистааст. Аз соати 12 рӯз, аз рӯзи душанбе то рӯзи ҷумъа то соати 8 бегоҳ метавонанд муроҷиат кунанд. Наше время рабочее с 12 дня начинается до 8 вечера. Рабочие дни с понедельника до пятницы. Ну, единственная просьба, чтобы там за полчаса, за 5 минут до без 5-8 не приходить, потому что мы в 8 закрываемся, мы вынуждены покинуть офис. Бор дигар ба диққататон раҳмат. Муслим агар ки договор надошта бошед, ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда, ман гуфтам ҳуҷҷате ки дар он ҷо ному фамилиятон бошад ё ягон печат, ному фамилиятон ва печат бошад. Инчунин метавонед шумо техника безопасности мегзаред, ҳамунҷа ному фамилиётон ҳастанд, печат ҳаст, ҳамун ҳуҷҷатро гиред. Ё агар ки пулатон надиҳед, дуздида биёред, онҳо худашон давида карда мебиёянд. Чунки дар он ҷо шахсоне қайд шуданд ки договор надоранд, барои ин хадамоти муҳоҷирати Русия онҳоро аз сари ҳар як кас метавонад 800 то миллион вай кунад. Набиҷон дар Новосибирск бошед, дар Новосибирск консулгарии генералӣ аст ва инчунин ҷамъияти тоҷикон аст. Ман намедонам ки тоҷик дараҷа ҷамъияти тоҷикон кор мекунад, вале метавонед ба консулгарӣ. Лекин агар ҳуҷҷатҳоятон бошед, метавонед тариқи WhatsApp ё ки почтаи электронӣ фиристед. Мо ҳуҷҷатҳои шуморо тайёр мекунем, аризаи шуморо шумо бурда ба Следственный комитет меспоред, нусхаи дуюмро дар нусхаи дуюм печат мезананд. Вақте ки боз ба ФМС тайёр мекунем, управление по вопросам миграции хадамоти муҳоҷират, метавонед ба пеш корфармо равед, гӯед ки мо аллакай дар Следственный комитет супурдем, мана қабул кардан. Ин аризаи дуюм аст. Агар ки пули моро надиҳед, мо ба хадамоти муҳоҷират метиҳем ва албатта 90% корфармоён пулро метиҳанд, чунки ҷарима баландтар аст. Ба ин хотир шумо метавонед ки адреси шумо дар ин ҷо дар ин комментария нависед адреси электронии поштатона. Ман электронии поштаи корхонаро ба шумо мефиристам. шумо метавонед ки ба ирсол кунед ҳуҷҷатҳоятонро ки агар ки бошанд, марҳамат, мо тайёрем ки ба шумо аризаҳоро нависта диҳем. Адрес, еще раз повторяю, метро Курская, улица Казакова, дом 8, строение 2, 4 этаж, 5 офис. Называется организация Тонг Ҷаҳонӣ, международная негосударственная некоммерческая организация Тонг Ҷаҳонӣ. Здесь работает с 12 часа дня до 8 вечера, с понедельника до пятницы, суббота, воскресенье, выходные дни. Инчунин гуфтанӣ ҳастам ки ҳар моҳ дар рӯзи якшанбеи охири моҳ дарс барои муҳоҷирон гузаронда мешавад ки ҳудуди 6-7 соатро дар бар мегирад. Дар ин вақт мо онҳоро бо чой, кофе, пирожки, булушка инчин таъмин мекунем. Онҳо метавонанд ки дар ин дарсҳои мо аз тариқи ҳуҷҷатгузорӣ то хона гирифтан, то шартномаи корӣ бастан, боздошт дар роҳ, дар шӯъбаи пулис, дар додгоҳ, дар суд мисол гирем, ё ки чӣ хел муомила кардан дар кор, чӣ кор кардан, ҳама ин чизҳоро ёд метиҳем. Ҳатто нишон медиҳем ки кадом ҳамон объявление ки ҳамон нависта шудааст ки ҳамон кадомаш дуруст аст, кадомаш дурӯғ аст, кадом аз рӯи кадом навиштаҷотҳо мефаҳмед ки ин ҳамин объявление гуфти рӯзҳо то чӣ дараҷара дуруст аст ё ки нест. Вот. Муслим. Без договора, если нет подтверждающих документов, невозможно вернуть, потому что законным требованием ничего не можете доказать. Единственное, вы можете еще на себя навести то, что вы работали без договора, вас могут за это еще депортировать. Хоб, саломат бошед, Бахама, як бародар Набиҷон 2 моҳ кор кард, 40,000 рафтар на трудовой договор. Агар ки 2 моҳ гузашта бошад, трудовой договораш дар даст бошад, метавонад ба трудовой инспексия муроҷиат кунад ва инчунин ба номи Следственный комитет ва хадамоти муҳоҷират ариза нависад.
мо метавонем ки ба он кас ёрдам. Дар ин ҷо адреси электронии худро нависед ё рақами телефони худро бо шумо дар тамос мешаванд ва электронии поштаи шуморо мегиранд ва аризаро ба он ҷо ҳуҷҷатҳоро шумо ирсол мекунед, ҳуҷҷатҳои шумо тайёр карда мешавад ариза ва фиристода мешавад. Дар охир боз ҳам мегуфтам ки ба ҳамон худе ки аллакай ин аср ба ҳамон амакатон мерасонанд, ба ҳар ҳол он кас мебинад, шумо чӣ мегӯед, чӣ муроҷиат мекунед? چی میگم اینا پلی منا بگارنا برام مخیم اینا aypişi pul şide ince qarz kargi mundagi zang rıhtım olna demiş ki xizmukit gutokit акнун ба бародарон чӣ маслиҳат медиҳед? бародаро хаймин ҳамад аймин як гуфтия бурасундан фарзанди падари худ бошад боварш накуне и дуруға ими гапо ими меган ку ҳамаш дуруға нем пул да бигиран тамом дига ку ту дар кор неси пул ози рола пул бози кеда пул гуфтия бо ки иқа меҳнат ме азоб мекаши ва ҳар роҳ гуфтия бо ки ҳар каса гӯшам накуневу калот ба гуфтия хушу корфарме ай гуфтия пай зиндагӣ чӯ ин рангимон бо фан нахре арӯз баъд тоисон хеле дабриам ки ба маскара пул қарз кунӣ биё раҳпулӣ биё қарз кунӣ баъд бигарди хайна соз намои на якама гуфтия бо ки ҳаста бо қай ёрдам ина раҳмати калон бардаро гуфтия бо ки якамам гуфтия бо деҷа просто таги сагнес хайна мо пеши умадем бо хай худованд насиб кабоша ягон чи агар ёрдам кунад гуфтия бо ки бо ура ҳамаш хуб аст агар ки ҳамин кортона шумо бикунед кор иншоалло ман хай равед ба назди оилату равед барои мо давлати калон амру мардака гуфтанем ки агар пла нагардна ман ина хай телефон гуфтия бо ки ма шундо ҳамаш запсур чизе аризо аллакай тайёр кардем уна бо гуфтия мерем меспоримш гуфтия фарқ надорам манда ман мардака фаҳмудам у нафаҳмӣ поки на бо видео матраму будам ки мо на видео мено мепартам ҳама будам ки ту чӣ хеле одами пасти ту и қасам хӯрди модар дар пеши мардам ки хору залил кай фалонишкам ба ҳазошам пула мегардонам неки ту накай падар модараш ҳаётанд падараш мурдага модараш ҳаёта дар тоҷикистон дар тоҷикистон ку мардами ҳамун наҳам пасёлка ачама фалон ки 15 пула нагардонам ватандам якина бадбахт барои пеши модарша буда пеши мардам меравад хештавоша хабаргирӣ меравад тоҷикистон чанд вақто меравад як ду сол шуд нарафинам шашуми числа занаш хати бачааш мераванд тоҷикистон бачааш зангира бо ина мегӯям пула 400,000 дар дасташ дорам дар пеши бачаҳои гирифт шудам ман гуфтам ки 400,000 вай дафъа пули шуморо ҳам гирифтааст ҳамин вақт писарашон ҳуҷҷатспорӣ рафтааст ӯ бачааш дар тоҷикистон спордага ва пула мо ҳини ки ӯ дар тоҷикистон расид чи проблема кард ки сара заим нам хифан кард гӯя пула бево рӯй кард барои ан мо гуфтия поки мо гуфтаги мана гуфтам хайни гам менем я ҳафта ни ҳафта баъд чизи айдас мегӯям менем дар ҳаққаш хай бачаҳо панохту ба худо саломат бошед бахшиш ки вақти шуморо гирифтем ба ҳар ҳол боз ҳам гуфтаниам ки ман баъди муроҷиати ин бародар бо дигар кор ба Нижний Новгород рафтам бар он ҷое ки он кас истиқомат мекунад мутаассифона он касро наёфтам бародарам гуфтанд ки ҳамин ҷо аст оне ки дозе дар бозор кор накарда истодааст бо мошинаш дар дигар ҷоҳо ҳастааст гаштааст ман гуфтам ки ба он кас расонед ки пули ҳамин бародарро баргардонад ин як роҳи хубиш агар ки бо хубӣ нагардонад боз дигар роҳҳо ҳастанд роҳҳои аз роҳи қонунӣ то роҳи ғайриқонуниш ва агар ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки хоҳед нахоҳед бародар шуморо бародарам гуфтан аллакай баъди чунин корҳо ҳам намезебад ба ҳар ҳол мусулмон бошедам пули ин бародарро гардонед агар пули ин бародарро нагардонед ман ваъда медиҳам ки бо ҳар роҳ ман ин пулро аз шумо мегирам ё ба зурӣ ё ба зорӣ ман ин пулро мегирам аз шумо ё бо роҳи қонунӣ ё бо роҳи ғайриқонунӣ чунки инҷо ҷои нангу номус аст чунки мусулмон ҳатто ғайри мусулмон чунин кор намекунад чунин коре ки шумо нисбати амакбачаатон раво дидед ягон мусулмон намекунад айб аст ба ҳар ҳол шояд ки камтар агар ки шумо мусулмон бошеду изо кашеду як зарраи эмон дошта бошед пули ин ба амакбачаатонро мегардонед боз мегӯям ки ман ин корро ин хел намемонам ман ҳатман меравам ба Нижний Новгород
ман аз куҷое ки набошад ман шуморо пайдо мекунам, ин пулро ман мегирам аз шумо. тор 1 копейки охиронашам ман ин пулро аз дасти шумо мегирам. ман боз барои ин пул боз ҷавобам метиҳам, боз ҷавоби ин корам метиҳам. Чӣ роҳе ки набошад. Шумо барои ман фарқ надорад ки шумо шаҳрванди Русия ҳастед, шумо касеро мешиносед, шумо криша доред, шумо дар ин ҷо криша доред, дар Тоҷикистон доред, ки он шумо ки дар он ҷо як хел баъзе гапу ҳавар аст ки инаш ин кор мекунад, ваяш ин ҷо, ваяш шашаки ин ҷо, шашаки ин ҷо. Барои ман фарқаш нест. ман ҳаминро гуфтаниам ки акай ҷомӣ пулин аҳмакбачаатро ба худ бигардонед. ман ин наворо аз ютуб мегирам, ба хотире ки боз ба ҳар ҳол ман бояд нагирам, лекин мегирам ба хотире ки боз шармандатар дар назди дигар миллатҳо нашавем. ман аслан ба ҳаёти шахсӣ дахлдор шудан намехостам ё ки ҳаёти оилавӣ, лекин ин кор аз ҳад гузашт. шумо ки аҳамият надодеду аз ҳад гузарондед, бародар хоҳиш кард ки як навори видеоӣ ман гуфтам ки проблема нест, марҳамат. лекин боз мегӯям ки инро ман аллакай ба дигар расонаҳо мерасонам, дигар расонаҳоам таваҷҷӯҳ мекунанд. Барои ҳамин тозе ки кор аз ҳад нагузаштааст, муддати чанд рӯзе ба як фикре биёед. ман ин наворо ҳатман ба дасти шумо мерасонам, ба шумо ҳам мерасонам ки даромада тамошо кунед. боз ҳам мегӯям ки масъалаи ин корро бинед. агар ки масъалаи ин кор ҳал нашавад, баъд аз худ гила кунед ки мо бо роҳи қонунӣ ман ин пулро аз шумо мегирам, бо роҳи қонунӣ ва чӣ тарз соҳиби шаҳрвандии Русия шуданатонро ҳам муайян мекунам. агар заррае ки агар як хато дошта бошед ё ки бо пул гирифта бошед, ман шаҳрвандии шуморо бекор мекунам ва якумра шумо Русияро намебинед. ман инро ба шумо ваъда медиҳам, чунки мусулмон чунин кор намекунад. аз банда натарсидед, фикри бандаро накунед, аз Аллоҳ, аз Худованд тарсед. мусулмон ҳастед ё не? ё ки пули инро гирифтеду кӯдаки худро хӯронед ё ки набираи худро хӯронед, магар ин пул ҳалол аст? агар кори ин бародарро ҳал мекардед, бигузор шумо 10,000 рубл медодед, бигузор бепул мекардед, он пуле ки гирифтед ҳаққи ҳалоли шумо буд. лекин шумо ин корро накардед, корро ба ин дараҷа расондед ки гапи оилавӣ аллакай дар интернет паҳн мешаваду дар ноҳияу дар ҷумҳуриву дар тамоми дунё. бигузор агар чизе ки мехоҳад вредит кардан, чӣ кори карданӣ бошад, кардан гиранд. муҳаммад Додинаев дар бораи ҳуҷҷатҳои соли 2020 ҳамин қадр мегӯям ки патентпулӣ дар қисми зиёди ноҳияҳои Русия боло меравад. баъзе сабукиҳое ки барои гирифтани ҳуҷҷатҳои шаҳрвандии вид на жительство карданд, аллакай онҳо ҳам боз ба ҳамон рустаборҳо дахл доранд. фақат ягона сабукӣ ин аст ки онҳое ки падар ё модар ё ки фарзанд доранд дар Русия метавонанд ки беквота ҳуҷҷат кунанд, вид на жительство гиранд, метавонанд ки муроҷиат кунанд. онҳое ки худ вид гирифтанӣ ҳастанд, кӯдакашонро ҳам метавонанд ба худ ҳамроҳ кунанд, ё ки агар ки РВП дошта бошанд, метавонанд ки барои вид кӯдакашонро ҳамроҳ кунанд, агар ки дар квотаи РВП худро ҳамроҳ накарда бошанд. гирифтани шаҳрвандӣ ҳам барои он нафарҳое осон шуд ки дар Русия хонданд, дар мактабҳои касбӣ, дар институт, университет, донишгоҳ, донишкадаҳо хонданд ва агар ки дипломи сурух дошта бошанд, метавонанд ки рост шаҳрвандӣ диҳанд. агар ки надошта бошанд, метавонанд ки беквота муроҷиат кунанд, РВП-ю вид на жительство гиранду шаҳрвандӣ гиранд ва бояд ки ҳудуди як сол дар Русия кор карда бошанд. пеш ин 3 солро дар бар мегирифт. хоб, боқӣ ҳама саломат бошед. барори кор касе ки агар ки хоҳад пули патентро супоридан, метавонад ки имсол то чӣ қадаре ки патенташ мондааст метавонад супорад ва пули зоитие ки дар соли дигар ба ин патентпулӣ дохил мешавад, ин пулро намесупоранд. мисол ки дар Москав 5,000 аст, метавонанд ки онҳо то тамом шудани патент ё ки 1 моҳ, 3 моҳ, 5 моҳ, 10 моҳ метавонанд ки ин ҳуҷҷатҳои худро
пешпардох кунанд ва он 350 рубле ки зиёдӣ хуш мешавад, инро намесупоранд. Онҳо аз ин халос карда мешаванд. Шокир, завтра вы не можете, завтра в воскресенье, мы завтра не работаем, только понедельник после 12. Умида, снятие запрета, если есть основания, тогда мы можем помочь вам снять. Но хочу только сразу сказать, что Москва, Московская область, по факту детей или родителей может вам отказ давать снятие запрета, если дети там или родители россияне. Только можно снять в судебном порядке. Хоб, ҳама саломат бошед, барори кор доимо эҳтиёт кунед, ба ҳар ҳол ки ба чунин дасти чунин қалубон нағалтед. Асадло Файзов, болотар гӯш кунед, ман суроғара гуфтам ва фирӯз салом алейкум, амаки амаи граждан России, падари ман наметавонад гирад падарам. Падаратон нет, фақат падару модар кӯдакон. Умида, если жена и дети граждане РФ и запрет, и у них ЗАГС у жены до запрета, тогда это можно. Если детей много, да, можно. Я продиктовал здесь адрес, вы можете приехать и вам помогут. Если меня здесь не будет, тут сидит таджикоязычный, узбекоязычный, киргизоязычный, русскоязычный юристы, которые можете на своем общаться, они все по-русскому возьмут и вам готовят и дадут. Вот. Исроилов, ман чанд бор такрор кардам, бозам ва охирон бор такрор мекунам. Умида, я вам продиктую адрес, вы можете на адрес прийти и все свои проблемы решить. Это метро Курская, улица Казакова, дом 8, строение 2. Здесь трехэтажное здание, но внутри переделано под пятиэтажное. Внутрь зайдете, поднимаетесь на 4-й этаж, 5-й офис. Называется Международная негосударственная коммерческая организация Тонг Джахони. Как зайдете, с левой стороны будет этот. С 12 часов дня до 8 вечера, с понедельника до пятницы. Находится от метро, недалеко от метро Курская, буквально 300 метров. Это через туннель надо под подземные железные дороги пройти, и вот на этой стороне. Исроилов, суроғара гуфтам ана ба русиям такрор кардам, метавонед гӯш кунед ва метавонед шумо гӯш кунед ва адресро гиред. Умида, я вам оставил координаты офиса, вы можете прийти сюда. Есть какие-то другие люди срочно, очень важные, можете телефоны оставить, по мере возможности постараюсь вам ответить. Или я передам ваши номера телефона нашим сотрудникам, с вами свяжутся, вы можете отвечать на все, получить ответы на все свои вопросы. Могу продиктовать один номер из офиса, значит, 8903 148 96 36. 8903 148 96 36. این یکی از رقم‌های офис است که در آن با شما جواب میدن با زبان روسی. میتوانید که برای مشکل‌های خود مراجعه کنید. بازم میگم که وقتی کاری از ساعت 12 تا 8 بیگاه، از روز دوشنبه تا روز جمعه. باقی همه سلامت باشید. برای کار.